ассалому алайкум дӯстони азиз, ҳама каса созен хубен, зинда бошен. Дӯстон, видеои имрӯза хонаҳои фурӯшӣ ҳастанд ки аз ҳар минтақаҳои Тоҷикистон ва то охир тамошо кунед ки ба моро чӣ равон карданд. Агар дар шуморо ки хона, замин, квартира, ягон аппарат, ягон компания дошта бошед, марҳамат метавонед дар ватсап мо муроҷиат кунед. Мо дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. ватсап мо дар рӯи экран. аз ҳаматон эҳтиромона хоҳиш дар канал подписатсия кунед. ягон рӯзи аз ҳамин канали ма ягон хонаи арзон ё ин ки мошини арзон мехаред, дастгирӣ кунед. дӯстони азиз, лайкҳоро бизанед. ба шумо аз кадом шаҳру ноҳияҳо хона ё замин дар кор боша, ҳатман дар комментар нависед. мо иншоалло ки пешкаш мекунем. ба ҳаматон дӯстон, тамошои бафарғат, дастгирии моро фаромӯш накунед. дастгирии шумо пешаи мост. лайкҳоро бизанед, подписатсия фаромӯш накунед. шербачаҳо мегзарем ба видеои имрӯза рафтем. дӯстони азиз, касоне ки хоҳиши бо равон кардан доред ба Тоҷикистон, яъне ки аз Москва ва Московская област, марҳамат, мо ба шумо як ширкати боронок тавсия медиҳем. ширкати Кай Парвиз мебошад. 10 сола таҷрибаи корӣ дорад. ба ҳама ҷои Тоҷикистон, яъне ки ба ҳама ҷои шаҳр ноҳияҳои ҷумҳурии Тоҷикистон равон мекунад. ва касоне ки агар аз 150 кило бор зиёд доштагӣ бошад, рафта худшон аз дари хонатон мегирад ва ба Тоҷикистон равон мекунад. адреси ширкат дар метро Котельник. марҳамат, муроҷиат кунед. аз номи сомонаи мо Насим Теҷе салом расонед. дӯстони азиз, ҳама каса созаи хуб хушомад ба ютуб канали мо Арзон Теҷе. дӯстон, якумин эълони мо дар Навор имрӯза хонаи фурӯшӣ ҳастад ки қарор дорад дар ноҳияи Абдурахмони Ҷомӣ, яъне ки номи пешниаш Кӯйбеш, деҳаи Шаҳристона хона имрӯза қарор дорад гуфтагай. дӯстони азиз, дар хона мебошад, масъалаи обу светиш мушкилӣ нест. дар наздикии хонашон мактаби рақами 9 ҳастай, магазин ҳастай. нарша 160,000 сомон мегӯяд. дӯстони азиз, яъне ки хона барои зиндагӣ кардан гуфтагай ҷои беҳтаринай. дар ҷои қишлоқи Калонай гуфтагай дӯстон, нархаш 160,000 сомоне. хонаҳои 7 метраи калон мебошад. боз гуфтагай дӯстон, аз номи сомонаи текабдан иншоалло ки арзон мекунад вадро. аз 160 арзон мекунад. рақамо барои томос 97 27 39 40. марҳамат, тариқи ватсап муроҷиат кунед. дӯстони азиз, дуюмин эълони мо хонаи фурӯшӣ ҳастад ки қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, деҳаи Чаманзор ва 3 дар хона мебошад. масоҳати заминаш 5 сотик заминай. нарша дӯстон 195,000 сомонӣ мегӯяд. боз дорад гуфтагай, яъне ки ҳамоми дарунӣ дорад гуфтагай дӯстон. баняи дарунӣ дар ҳолати беҳтарин мебошад барои зиндагӣ кардан. ҳамаи шароитош ҳастад гуфтагай дӯстони азиз. документҳои хона ҳамаш 100%, нархша 195 мегӯяд. гуфтагай дӯстон ки аз соати 21:00 бегаҳ вақти Тоҷикистон илтимос, яъне ки нороҳат накунед, фақат конкретни хадроҳо метавонед муроҷиат кунед. дӯстони азиз, мегузорем ба сеюмин эълони имрӯза. хонаи фурӯшӣ ҳастад, қарор дорад дар ноҳияи Ёвон, деҳаи Бешкапа гуфтагай бародаро. 3 дар хона коробка мебошад ва масоҳати заминаш 8 сотик заминай. гирду атрофи хона маҳкам кардагай. документҳои хона ҳамаш 100%. 3 дар хона бо семиблок дӯстон бардоштагай гуфтагай, яъне ки калидор ҳам дорад. нархи хонара 143,000 сомон мегӯяд. боз савдо мешавад. рақамҳо барои тамос 880 63 27. марҳамат дӯстон, занг бизанед. дӯстони азиз, чормин хонаи фурӯшиамон қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб, кӯчаи Фирдавсӣ ва 4 дар хона мебошад. гуфтагай ки хонаҳо калон ҳастанд. масоҳати заминаш 5 сотик заминай гуфтагай дӯстон, яъне ки хона аз берун сурат гирифтагӣ нестай. касоне ки аз шаҳри Кӯлоб хонахар бошед дӯстони азиз, дар номерҳои рекламада занг бизанед. иншоалло ки боз аз берун
хушрӯ карда сурат гирифта расм гирифта яъне ки видео карда ба шумо роитон мекунад. нарша 200 000 сомон мега рақамҳо бароитон аст 31 10 55 32 марҳамат дӯстон муроҷиат кунед. дӯстони азиз, хонаи навбатимон яъне ки панҷумин хонаи фурӯшимон дар видеои имрӯза қарор дорад дар ноҳияи Ашт, деҳаи Бахмал гуфтагиай 4 дар хона. дӯстони азиз, коробка мебошад. хонаи имрӯза деэтажа ҳастай, 8 сотиқ заминаи обу свет гуфтагиай ки мушкилӣ нест, яъне ки дар наздикиаш светам ҳастай. документҳои хона ҳамаш 100%-анд. нархи хонара 100 000 сомон мегӯяд. дӯстони азиз, боз камтарак савдо мешавад. 987 66 0050 марҳамат дӯстон, дар тамос шавед. дӯстони азиз, 6 июли мо хонаи фурӯшӣ ҳастае ки қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд, тарафҳои Чойрух Дарон гуфтагиай бародаро. 4 дар хона гирду атрофи хона маҳкам кардага, яъне ки забор босими блок ҳастай. масоҳати заминаш 6 сотиқаи дӯстони азиз. хона коробка мебошад, криша часпонагӣ ҳастай. нархи хонара 240 000 сомон мегӯяд. дӯстони азиз, рақамҳо барои тамос 926 35 54 86 марҳамат дӯстон, тариқи номерҳои дастишон дар тамос шавед. дӯстони азиз, агар шумо чунин хонаҳои фурӯшӣ дошта бошед, марҳамат дар ватсаи мо роя кунед. иншоалло реклама карда хонаҳои шумо дар муддати кӯтоҳ фурӯхта медиҳем. боқии сарбаланду хонаоб обод бошед. шербачаҳо канали Арзон Тиҷора дастгирӣ кунед ва лайкҳоро бизанед. дар канал подписатсия кунед. худованд меҳрубон нигаҳбонтон бошад.